бо мақсади такмил додани донишу таҷрибаи донишҷӯён ва татбиқи барномаи давлатии кабудизоркунии ҷумҳурии Тоҷикистон барои давраи то соли 2040 дар пойгоҳи таълимии таҷрибавии Донишгоҳи аграрии Тоҷикистон ба номи Шириншоҳ Шоҳтеймур дар шаҳри Ҳисор оид ба мавзӯи назорати фитосанитарии дарахтони мевадиҳанда ва чораҳои мубориза бо касалиҳою зараррасонҳо, инчунин технологияҳои навини парвариши занбури асал семинари илмӣ амалӣ доир гардид. Ҳадафҳои стратегии таъмини амнияти озуқавории мамлакат ва саноатикунонӣ бо суръати кишвар аз фаъолияти босамари кишоварзони мамлакат вобастагии амиқ дорад. Аз ин рӯ татбиқи илм ба истеҳсолот ва пайваста ҳамкорӣ намудани кишоварзон бо олимону мутахассисони соҳа дар иҷроиши ин ҳадафҳои стратегӣ манфиатовар мебошад. боронҳои пайдарпайи фасли баҳор агар аз як ҷиҳат ба самти кишоварзӣ манфиатовар бошад, аз тарафи дигар боиси афзоиш ёфтани касалиҳою зараррасонҳо дар боғҳои мевадиҳанда мегардад. кишоварзони мамлакатро дар ин шабу рӯз зарур аст ки ҷиҳати баланд бардоштани ҳосили дарахтони мевадиҳанда ва мубориза бо ҳашароти зараррасон аз тавсияҳои мутахассисони соҳа истифода баранд. 75-80% касалиҳое ки дар боғҳо ҳастанд, барангезандаи асоси онҳо занбӯруғ аст, ки дар ин ҷо мо мисол оварда метавонем ки ба монанди касалии қутураки себ, ки имрӯз бештар дар боғҳое ки дар назди кӯҳ ҳастанд, кӯҳистониҳо ҳастанд, бештар дар ҳисоби ин касалӣ зиёд зарар мебинанд, чунки ин касалиҳо дар натиҷаи боришотҳои зиёд ё ки боришотҳои пайдорпай ки мешавад афзоиш карда, яъне сифати маҳсулотҳои моро паст мекунад. Дар боғҳои себ агар назар кунем, рӯи барг мисли равғанҳое ки мерезад, равғани чакидааст, яъне доғи равған монанд мешаванд ва дар боғҳои нок бошад агар, онҳо бештар дар таги баргҳо намудор мешаванд. ғайр аз он бо дар боғҳо ҳастанд касалии гардзании себ, ки асосан дар моҳҳои апрел ва май пайдо мешаванд ва намуди берунии касале аст ки рӯи баргҳо мисли гарди орд ҳамин хел пайдо мешавад, ки аз ин фаҳмида мешавад ки ин касалии гардзанӣ аст, ки асосан онҳо ба ғура, ба барг ва ба гулҳои масалан ҳамин меваи мо зарар карда метавонанд. ба деҳқонон ва хоҷагидорон тавсия метиҳем ки онҳо метавонанд ки ба муқобили касалиҳои занбӯруғӣ аз он препаратҳое бояд истифода кунанд ки он препаратҳои мо хусусияти фунгисидӣ дошта бошад. деҳқонони мо метавонанд ки аз шукор истифода кунанд, чунки боришот зиёд шуда истодааст. мо аз ҳамин шукор тавсия дода метавонем ки агар дар 10 литр об бошад, агар ба ҳисоб меёна аз 5 то 7 миллиграмм гирифта мешавад. агар дар 100 литр об гирем, агар аз 5 то 70 миллиграмм ва агар барои 1 тонн об барои 1 гектар гирем, агар аз 500 то 700 миллиграмм гирифта мешавад, ки онҳо метавонанд ки барои маҳв ё барои паст кардани афзоиши касалиҳои занбӯруғӣ истифода карда мумкин. дар қисмати дуюми семинари илмӣ амалӣ вобаста ба занбури асалпарварӣ, усулҳои селексионӣ ва бордоркунии сунъии модарзанбур маърузаҳо ироа гардид. ба донишҷӯён ҷиҳати дурусту самаравар нигоҳубин кардани занбури асал ва бештар намудани оилаҳои он корҳои фаҳмондадиҳӣ гузарониданд. барои тайёр кардани модарзанбури хушкзод мо асlan се гурӯҳи оилаҳо ташкил менамоем: оилаҳои модарӣ, оилаҳои тарбиятгар ва оилаҳои падарӣ. барои оилаи тарбиятгар мо асосан чунин намуди косачаҳои сунъӣ тайёр мекунем. ин шони ҷинтери аст. дар он кирминиҳоро аз модарзанбури хушкзод мекӯчонем. вақте кӯчонидем, дар оилаҳои омодакардашуда онро мегузорем. вақте ки мо онро гузоштем, оилаҳои занбури асал онро дар чунин шакл омода месозанд, яъне ки модарзанбури хушкзод тайёр мекунанд. дар як оила имконияти аз то 70 модарзанбур тайёр кардан мавҷуд аст. вақте ки мо модарзанбурро тайёр кардем, онро пеш аз баромадани дар давоми 12 рӯз аллакай тайёр мешавад. дар рӯзи даҳум мо онро гирифта ба дар дигар оилаҳои нав ташкил мекунем ва пеш аз баромадани мо дар хонаҳо гирифта онро ба оилаҳои бемодар мегузорем. косачаҳои сунъие ки мо тайёр карда будем ба оилаи бемодарзанбур гузоштем. аз он модарзанбур баромад. аллакай бинед, ин нав баромадагӣ аст модарзанбури хушкзод. бинед чӣ серҳаракат аст. чунин семинарҳои илмӣ амалӣ барои донишҷӯён имконият фароҳам меорад, то онҳо донишҳои аз худ кардаашонро дар минтақаҳои таҷрибавӣ дар амал иҷро намоянд. ҳамзамон ин раванд дар оянда барои пешрафти соҳаҳои гуногуни хоҷагии халқ низ мусоидат менамояд. Фаридуни Субҳон, Садриддини Иброҳим, шаҳри Ҳисор. ахбор.